ассалому алейкум ҳамҷоёни азиз. имрӯз 12 майи 2026 мебошад. ба шумо гули нарина ва мудинаи анорро ба шумо нишон медиҳам. пеш аз он ки инро ман ба шумо нишон диҳам, як эълон мекунам ки дар ноҳияи абдурахмони ҷомеӣ деҳаи ғалаба як оила дар кор ки дар сари замин зиндагонӣ кунанд, кору фаъолият кунанд. ҷои кор, хоб ҳамаш ҳаст, хурду хӯрок ҳаст, маоши хуб ҳаст. ба кадоме дар кор бошад ба телефони 906 090770 муроҷиат кунед. 906 090770 муроҷиат кунед. як зану як шавҳар дар кор, кори вазмин нест. як биста буз аст, бузоро ҳар рӯзи 2 маротиба алаф партофта ҷамъ медиҳед, ҷӯшида мехӯред. бузи россиягӣ аст. инчунин шавҳараш бошад, корҳои хоҷагӣ алаф медаравад, ё ин ки дору мезанад, ё ки об мемонад. ба кадоми кор афтода ҳаст? марҳамат абдурахмони ҷомӣ, деҳаи ғалаба, собиқ ноҳияи кӯйбеш. телефони 906 090770. такрор мекунам, телефони 906 090770. марҳамат муроҷиат кунед. деҳаи ғалабаи ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, оила дар кор барои ҷои кор дар сари замин. ҳамдурон азиз, давом медиҳем наворамонро. мана бинед ки гули анор ду намуд мешавад. нарина ва модина гуфтам. модинааш ане хеле кӯза шакл мешавад. бинед, мана анор шудааст, кӯза шакл дидед? кувшинчик кӯза шакл. мана наринааш бошад, дарозурӯя мешавад, ранги зангула. анин нарина аст, анин нарина аст. ин мерезад ҳоли худаш. боз ягон наринаи дигарро нишон дода ба шумо остак чақшон ва канда мешавад. наринаҳош рехта рафта истодааст. мана ин нарина аст. нарина будааст. нарина аст, зангула шакл мебошад. барои ҳамин шумо хавотир нашавед ки ин қадар бисёр мебандаду бисёр гул мекунаду намебандад гуфта. мана ҳамин ки зангула шакл шавад, ин аллакай баст. мана ин аллакай анор шуд. наринааш бошад, наринааш ғалтида рафта истодааст. имрӯз на наринаҳоро бинед, рехтааст. инро ягон гардолуд кардан ман намедонам. чӣ хел гардолуд кунем? замбур нест гуфта як кас нависондааст. дар анор замбур дар анор намешавад. ана омад дар дасти ман, дидед? наринааш дар дасти ман. ҳозир ман дар назди модинамо намерам. ана бинед, ин дарозурӯя ҳасту вай кӯза шакл, дидед? ин дасти ман будаги зангула ҳасту вай кӯза шакл. ана инро нарина мегӯянд, вайро модина мегӯянд. ана ҳамҷиёрони азиз, имсол анори мо кам гул кардаасту, лекин аллакай дар тораш 5-6 ҳафта анор дида истодам. модина аллакай бастааст. боз як чиз дигарро нишон диҳам. анори мо мегӯяд шакарак шира зад. дина мо анори мо шакарак зада буд. ана дидед баданашро? бо дида актара задем. 15 грамм дар 10 литр об. ҳама ҳамин мурд, ҳамин мурдагӣ аст. ана бидед, тоза шуд. дар дастам гирам, ҳамаш мурдагӣ аст. ана актара. шакаракро гул дорад надорад парво накунед. занед шакаракро кушед ки дастаи ҳамин мояд биёд дар дасти ман. ана нарина омад, дидед? гул дорад надорад муқобили шакарак занед ки ҳамун касали бисёр мешавад, баъд пӯсиш мешавад. парво накунед. анори шумо мебандад. 10 та 20 та 30 та мебандад. мана дидед, дар он аллакай хеле хеле бастагӣ аст. мана ҳамин анор ҳастанд. аллакай ман 4 та ҳисоб кардам. ха бода дар он онҷо 5 та 6 та. худо хоҳад чунин ризқу насиб мебандад. ҳамҷиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. фаромӯш накунед, коргар дар кор дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ, собиқ кӯйбеш, деҳаи ғалаба, оила зан ва шавҳар, ҳама шароитҳо муҳайё аст. телефон кунед ба 906 090770. маошашро чӣ қадар ки ман медонам, маоши хуб аст. бо ҳамун соҳиби кор гап занед. дар паноҳи худо бошед.